Ассалому алайкум дӯстони меҳрубон. Иншоалло ҳама каса хуб ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Омади моҳи шарифи Рамазонро ба ҳамаатон табрик мегӯям дӯстони меҳрубони ман. Иҷада боша салати алвия кадистам. Маҳсулотош боша сабзии овпаз, картошкаи овпаз, тухми овпазай, калбаса, бодиринги салюнӣ, гарох, майонез дар кор. Аввал маҳсулотҳои овпаза ҳамаша хушрӯ када пӯст мекунему ба якта реза када дар коса меандозем. Апаҷону хоҳарҷоное ки лайк мемонед дар видеои ман, комментариҳои беҳтарин менависен. Ай ҳамаи шумо миннатдорам дӯстони меҳрубони ман. Ҳаматонро дӯст медорам. Шукронаи худо комментариҳои марам ҳуй шуда хай. Апаҷону хоҳарҷону нависта тонистестен. Ай ҳаматон миннатдорам. Баъд дӯстони меҳрубон, ҳамин дуруни творческий студия медурӯе нишон метиҳад ки чанд қадар Тоҷикистон тамошо мекунанд, чанд қадарш ай Россия тамошо мекунанд. Ҳамаша нишон метиҳад. Узбекистон, ай Британия кабир ҳамаша хай нишон метиҳад. Бовар кунед 50 чанд фоизш ко инами подписат накарда тамошо мекарден шумо. Апаҷону хоҳарҷоно подписат кунен. Хай видеои ман ягон чизи вай неста ки мақсад подписат накарда тамошо кунен. Хай яки шуд бо номи канал ма Алиш Каданиём. Баъд мара гум мекунен, да канали мара гум мекунен. Хай дуроин подписат кунен. Кирои и қадар меҳнати ман мекардаги шава апаҷону хоҳарҷонои ман. Бовар кунед ман ҳам хай хурсандам ки ҳамин шахсони бисёруш маро намедонен, намешиносен, неки суханҳои хуб менависен. Хай ман ҳам хай духтар ҳастам ки бадим кӯшиш мекунам дар ягон кас нараса. Хубим раса. И дунё ду рӯза. Хубим раса. Фарду рӯзи қиёмат чӣ ҷавоб метиҳем дар ҳар як бадие ки мо мекунем. Одамизод ситораи ноёфтай. Якта дурахшон, ҳар як кас ба худаш якта ситора дорад. Барои ҳамаи дӯстони меҳрубон, ягон вақт дар ин дунё бадӣ кардан дар кор нест. Бадиам нахоҳем кард. Ман хурсанд мешавам ки қазанҳо медурӯям, менависам. Вақти хутона дариғ надошта дар ман комментария мекунен. Ҳаматонро дӯст медорам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ина дӯстони меҳрубон, чанд рӯзи дигарам монда ба моҳи шарифи Рамазон. худованди меҳрубон моҳи шарифи Рамазонро бо тоату бо ибодат гузаронем. Кибру ғуруре ки дар диламон ҳаст, худованди меҳрубон пок бисоза. Худованди меҳрубон ба ҳеҷ кас бадӣ накунем. То тонистагимон кӯшиш кунем ки хайру саховат кунем. Кадомитона ки ягон сухани пасту баланд нависта бошум, ай ҳамаи шумо узр металабум. Хай бахшиш бубахшен мара. Ман хай духтаре нестам ки ягон каса хафа карда бошуму. Хай бахшиш металабум. худованди меҳрубон диломона дар ин моҳи шарифи Рамазон пок бисозаю. ҳама вақтам ҷонмон сиҳат саломат боша. Амин. Ин иҷада боша картошка, сабзӣ, бодиринг, калбаса реза кардагим. Хай ай болош тухмам реза мекунам. Баъд зелёни гарох меандозаму. Баъд майонез мерезам. Неки ин маҳсулотҳо якам тарак намак катима ҷӯшонидагиём, чизое ки ини овпаз кардагиём. Барои ҳамо ай болои ҳамаш бо намак мекунаму. Баъд якҷоя мекунам. Салати мо тайёр мешавад дӯстони меҳрубон. ҳам салати осонакай, ҳам салати бомаза. Кӯдакон нағз мебинанд, ҳам салата хиёл мекунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша ширкати Фаберлика ба шумо тавсия додистам.
ин апаҷони мо кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. Духтараконе ки мехоҳен дар хона нишаста пул ба даст биёрен, ба ин апаҷон нависен, шуморо регистратсия карда, баъди регистратсия карданаш 10 одам дар таги шумо мепартояд. Ба ғайр аз ин, чалаи нуқра падарка мекунад. Шуморо дар муддати 4 моҳ директор мекунад. Баъди директор карданаш бошад, духтаро як чалаи тилло ба шумо падарка мекунад. Ин апаҷон монхчон мегӯянд ман дар муддати 3 моҳ директор шудагиам. Духтароне ки кор кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Пеш маҳсулотҳои ҳамин Фаберлика гирифта хона ба хона мегаштанд ки харидорӣ кунем. Ҳозир бошад тариқи онлайн духтаро кор беҳад осон шудагиа. Марҳамат кунен. Агар шахсоне ки кор кардан намехоҳен заказ кунен, боршонам заказ ҳастае, доставкашон бесплатная. Духтаро марҳамат кунен. Духтароне ки медонен регистратсия мешавен, 225 сомда харид мекунен, духи мурмур падарка дода мешавад. Духтаро ин айҷада боша апаҷоно 3 дона нони самарқандӣ кардам. Хай шӯриданша нишон надодум. Ҳамаи бонуҳои тоҷик, занҳои тоҷик шӯридани хамира медонам. Хай инҷа хай камтар навор кардам, пухтум гирифтум. Барои дирнаш боша об, намак, шир, роған дар кураю, дрож дар курай, орд. Ҳамха хушрӯ карда мешӯрем, сахтакак мегирем ша. Ҳамха нонакҳои ба маззаи мулоимакай бо ҳам сер мағз мебиянда. Ин нонакҳо худаш ҳамин нонҳое ки сермағзанд, мағзшон бисёр боша, мулоим мебиянда. Пухта гирифтум шон хай. Иҷада ба кам нонакҳое вақте ки рост карда будум, гул монда будум гирдакуша. Иҷада хай наворда хушрӯйқа маълум нестаю. Гирдакҳои нона гул мондагиам, хушрӯ нонак омадагианда. Ҳами пухтупазон боша, ҳамаш дар як рӯз кардагиай. Барои ҳами успед накардум ки ҳамаша нишон диюм. Ай ҳама ҷоҳои ҳами дар кориш кам хай навор кардагиам. Дӯстони меҳрубони ман, ман рости акла духовка нонам намекунам. Бовар кунед, мумкин дар 3 моҳ як бор нон мекунам. Бисёри вақт хай дар тандур нон мепазем, кулча мепазам. Як кулча мепазам, бовар кунед, қариб 10 рӯз мебарад, 10-15 рӯз мебарад. Кӯдакои ман нонхӯрам нестиянд. Хай баъд бисёри вақт нон мехарем, нонакҳои гармак мехарем. Хай магазин наздикаи мона нон мехарем. Инҷа хай як ҳавасм кард, гуфтум биё хай 3 дона нон кунам гирам, кӯдако мехӯранд. Баъди нон карданам ба пирог карда будам. Пироге ки дар наворум бисёр ҳастае ку. Оҷа хай маҳсулотҳои ҳамаи пирогҳо 250 граммиянд. Иҷада хай 100 грамм, 150 грамм маҳсулот андохтагиам. Камаки андохтум. Як пирог хай шӯрида гирифтумям, пухтум гирифтум. Инам барои дирнуш боша 4 дона тухма, 150 грамм шакар, 150 грамм ширай, 100 грамм роғани алейнаю, 18 грамм разрыхлита, 400 грамм орд дар курай. ҳамха хушрӯ карда мешӯрем ша. Ҳамаша венчикати тайёр мекунам. Ман духтаро пирогка ягон вақт миксеркати тайёр намекунам, венчикати тайёр мекунам. Баъд морозилникда олуча доштум, олуча ях кардаги 3-4 намучи ях монда морозилникда мондагиам. Ҳамуда болашта олуча кардам, шоколад накардаму. Ай булакш олуча кардагиам. Хай ин айҷада баъд дар духовка дар дараҷаи 240 градус мондам, пухта гирифтум ша. Хай баъди пухта шуданаш камтар хина кишид. Баъд аболош ай ҳамун нутеллае ки тайёр карда будам навори пешинамда мондагиам, ай ҳамун аболош ба камаки кардам ша. Апаҷону хоҳарҷоное ки мегӯянд навору дар музика намон, хай кӯшиш мекунам ки музикаро кам кунам. Оста музикаҳош ҳамаша мегирам, бе музикаам хай мемонам. Хиёл мекунам бе музика хай камтар нитояю, хай мондагиам бо ин охирша вапше бе музика мондагиам видеома. Акам музикарам барои чӣ мемонем ки мақсад вақти ҳами сёмка карданда овози кӯдако мебурояд. Хай чӣ халай кухни ман бо пеш ҳами дарвозаам даки ҳастае. Кӯдако дар пушти кухним ҷамъ мешаванд, бозӣ мекунанд. Кӯдакои ҳамсоя дар беруни дарвоза овозаш бисёри бад мебияда. Барои ҳамин музика мемонам. Ин айҷада боша пироги ман кардаги хай тайёр шудак. Мулоимаки хушрӯяй. Ҳам мулоим мешава, ҳам чӣ қадар бамаззае да, дӯстони меҳрубон. баъди пирогка пухтаам боша, навори ош мондагиам. Дӯстони меҳрубон, иҷа камтарак хай ош карда будам. Иям хай навор кардагиам. Иҷада свет ки набуд, дар газ ош кардагиам. Свет боша агар пастияни ман дар плита мекунам, ҳамаи хӯрокҳома боша дар плита мекунам. Дӯстони меҳрубон, инам хай навор кардам, тамошо кунем. Иҷа хай гӯшта андохтум, гӯшти сирха кишид, пиёза андохтум. Баъди пиёз боша сабзи нахӯдта андохтагиам. Камтар ҷӯшондум хай нахӯд ки пухта. Ба бринҷша андохта, оби бринҷ қоқ шудак, баъд дам партофтагиам ша.
вақте ки худам дар Россия будам, баъд ҳамин оши Тоҷикистон, кати шакаро ва кош дигарай охе. Дар Россия будам, ба учаҷонам занг мезаданд, ки ош кадагиюм, шакаровҳои кадагиюм, салюни, бодиринкҳои кадагиюм, биёбону, кай мебӣ гуфта. Бовар кунед, ҳам хеле дилам гум мезад, мегуфтам тез Тоҷикистон равам. Ака худамам ош мекардам, шавҳарам дӯст медоранд оша. Бисёр тез паз мегӯям. Мекардам ош, дар уҷа банка маҳкам карда будам, шакаровак, салюни, варенӣ маҳкам карда будам. Чӣ хеле ки дар Тоҷикистон маҳкам кардагиём, дар ҳамуҷа маҳкам мекардам ака банкаҳоро. Бо чизҳои Тоҷикистон хиёл мекунам ба маззаяй. Хайр, ҳам хеле дӯстони меҳрубон. Хайр, худо нигаҳбони мову шумо бошад.